салом алейкум мардуми шариф ториксон. Салом алейкум Москва. Номерои WhatsApp дар рӯи экран барои акҳои бехативии мошенник ва барои кришаи Муҳаммадтв мошенник. Муҳаммадтв бехативии мошенниканд. қимор ҳаромай. Бобоҷони 88. дар моҳи шариф Рамазон кӯшиш кӣ ки дар нуму фамилия отчества туф накунам. Пули бародара барбигардон. Бобоҷон, ту мегӯӣ ки аввал видеоро удалит кунен, баъд ман пула рӯӣ мекунам. Не, мо туро бовар намекунем. Барое ки ту мусулмон нестӣ. Бобоҷон 88. Ту мусулмон нестӣ, як негодяй одами, гнидай ту. Бобоҷон 88. Ту пула бармегардонӣ. Бозян сари вақтай бубро видеообращение ка. Буга ҳамватанони азиз, шӯҳрати юриста бовар накунед. Як мошенник одам будай. Ту бояд бубро гап занӣ. Барое ки ти негодяй, ин мошенника дар тамоми ҷо паҳн кардӣ. Ё ки ман дурӯғ мегӯям ҳамватанони азиз. Бо мегӯмад, бобоҷон, мошенник, мошенника реклама мекунад. Бобоҷон, ман твориёша, ранги бехативии Муҳаммадтвша направо налево. Уша худу фаҳмидӣ. Мардими ғариба фаҳм накунед. Бобоҷон, пули бародари тоҷика барбигардон. Як ҷон ташаккур, пагамо эфир даҳем.